Қолобако кати мебарӣ. Баъд болои якдигар шуда монда крем мекунем ҳамаша. Кадом бисквите ки бо ғафси бад боша, ай байнаш мебарем, хушрӯ када крем мекунем боло ба боло. Ай ҳама боло шуда хушрӯ када куклая ба мемонем. Гирдакуша хай крем мекунӣ, ягон намуд оромитӣ, дастакуша, пешакуша. Ина иҷада уже ман крем карда будам. Корш камтар зиёдтар ки буд, ман вақт надоштум, навор накардум. Хай ҳам хела мефаҳма, одам мепухтагӣ медона. Кори қиин нестай торти кукла кардан. Осонакай ҳамин главни бисквит хушрӯ бироя, торт хушрӯ мебироя. Апаҷону хоҳарҷонои ма, иҷада боша як хоҳарак мона ба шумо муаррифӣ мекунам, ки дар ширкати Фаберлик кор мекуна. Шумора ба кор даъват мекуна. Компанияи Фаберлик розыгришмондагиай, падаркаҳои якумшак, дуюмшак, сеюмшак мондагиай. Ба ғайр аз ин хоҳарҷонмон комплект набор хидишмондагиай, чалаи тилло мондагиай. Шахсоне ки кор кардан мехоҳен, ба рақамҳои рӯи экран буде нависен. Ин хоҳарҷонмон ҳамаи корро ба шумо мефаҳмона. Шуморо регистратсия карда, соҳиби маошу падаркаҳои хуб мегардона. Марҳамат, дӯстони меҳрубон, дер накунен.